Азизам, рости гап ҳамин шуморо дар истгоҳ дидам. Ин ҳусни ҷамоли шумо ба ман ошиқ шудам. Бовар мекунед? Тавба кардам, тавба кардам. И духтаре ки хушрӯ би, э дига одам набуд аморо биёвӣ. Агар шумо хоҳед, ман ба шумо аз осмон ситора канда меорам. Манш, кай меоред? Вақте ки шаб шавад, ситора пайдо шавад, ман албатта ба шумо ситора меорам. Гиред. Ака, тинҷай? Як мардак ҳамуҷа хӯрок хӯрду, ҳамин ҳуҷҷатоша бечора монда рафт. Ман ҳамин қабур омадам, гуфтум, наёфтам. Вая агар омада монад, гап занед, ки Сабурҷон ном як мардак ҳамин шумо ҳамин қадар коф наёфт, ҳамин ҳуҷҷатоя гирифт гуфта. Бародар, ира баре ҷош намоне? Чӣ ба? Ин менюай. Бале, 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 шеф, ҳо, ҳо, ҳамаш беморои мо ай хӯрданӣ, ай дору, ай либоса танқисӣ намекашанд. Раҳмат ба шумо, ки шумо ҳамин чизҳоро барои мо таъмин кардем, роҳбар. Ҳамин ҳо, ҳо, ҳамаш хубай, иншоалло, ҳамаш хубай. Ҳамин як хоҳиши дига буд, роҳбар. Ҳамин рости гап, ҳамин беморои мо кам кам ай ҳамин либоси ғавз танқисӣ мекашанд. Гуфтем, ҳамин агар ки мешид, бо барои ҳамон як равон мекардем, бо хуб мешид. А, майлаш, майлаш, ман дархост мекунам, ҳатман, ҳатман дархост мекунам. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ассалому алайкум, рафиқ сардухтур. Ва алайкум ассалом. Назар созӣ. Меша, меша. Я хушхабар. Чӣ хушхабар? Ҳамин манижабону айку соз шида. Ҳамин манижабонуе, ки як сол пеш оварда будемш, ҳамун? Ро. Соз шида? Ро. Ай куҷо фаҳмидӣ, ки соз шида? Ай куҷо фаҳмидум? Ҳамин ӯ Бердиев Комил айку, он ҳамун дадри о дадри бассейн ғутида субадиам холи, ёрдам кунед, ёрдам кунед, манижабону ҳамуро ай о наҷот дод. Э, не, э, муборак шава. Раҳмат. Э, и фахри беморхонаи мо, медони, амира барои мо як фахра. Кане бира, фарёдш ки ма бибинам ша. Фарёд кунам? Будам, тез кун. Майли, майли, майли. Тез кун. Э, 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 офарин. Э, ҳамин хабари хуш, бовар ки, дилма кун шод мекуна. Э, и якум бор нест охи, мо ҳам духтурем, мо и хелеро чандин тооша ҷавоб додагем. Э, мо барои беморо. Ва алайкум ассалом. Э, офарин, манижаҷон, э, офарин, офарин, раҳмат, раҳмат. И Бердиев Комила айов ту наҷот додӣ? Э, чӣ хел наҷот додӣ? Кани нақл кун. Дидӣ, дидӣ, ки одами солим ҳатто ҳақлш намегира ҳамин корро бикунад. Ина манижаҷон ҳамин корро кард. Э, манижаҷон, инами гул барои ту ҳадя. Раҳмат, раҳмат. Дидӣ, ира духтурша гуфтан дар кор, ки ҷавобш бута сосидагия дига. Фаҳмидӣ мара? Гӯш кунед, рафиқ сардухтур, ду хабар дорум: як хабари хуш, як хабари бад. Чӣ хел? Ку, ай хабари хушат гап зад, чӣ гапай? Хабари хуш ҳамее, ки қатъи духтуруш гап задум, манижабонура ҷавоб метиҳад. Офарин, офарин, ҳатман бояд ҷавоб додан дар кор, сосидагия дига, тамом. Ку, хабари бадта гап зад, чи хабари бад? Хабари бад ҳамее, ки ҳамун Бердиев Комиле, ки ай об наҷот дод, хучи дор кашида. Не, хуча дор накашида. Чӣ хел? Ман вай хай об буровардум, кашол кардум, ки қоқ шава.